вазорати нақлиёти тоҷикистон ҳудуди 400 метр долонҳои муҳофизат аз тармаву резиши санг дар шоҳрои душанбе чаноқро ки таҳти муроқибати ширкати Innovative Road Solutions ё IRS қарор дорад бунёд кардааст. ин долонҳо бо $5 миллион кӯмаки билоивази покистон сохта мешавад. айни ҳол мо дар километри 74 ҳузур дорем ки ин ҷо яке аз минтақаҳои хатарноки шоҳро ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо дар фасли зимистон дар як шабонарӯз то 24 адад тарма ба ҳисоб гирифта мешавад. ширкати IRS мунфаршкунии роҳи зери долонҳои зидди тармаву сангрезиро бар уҳда дорад. ҳоло кормандони он дар чанд қитъаи роҳ асфалт мерезанд ки пештар аз тармаву селоб осеб дида буд. ин сол низ ба нақша гирифтем ки зиёда аз 167 000 метри квадратӣ роҳро аз таъмири ҷорӣ ва капиталӣ барорем ки аз ин 16 километри роҳ буррагӣ аз таъмири капиталӣ бароварда мешавад ва 47 000 метри квадратӣ қисматҳои вайронгаштаи роҳ аз таъмири ҷорӣ бароварда мешаванд. ширкати IRS мегӯяд дар чанд нуқтаи роҳ корхонаҳои тавлиди асфалт бунёд кардааст ки барои ислоҳу беҳбуди роҳҳои дигар манотиқ низ хидмат мекунанд. дар солҳои гузашта ронандагон шикоят мекарданд ки махсусан дар фасли сармо шоҳроҳи душанбе чаноқ нигоҳубини хуб намешуд. ҳоло чӣ мегӯянд? зимистон гирем агар ҳамин чанд соле ки буд баъди ҳамин 1-2-3 соли охир беҳтар шудаги хизматрасонӣ. пештар нигоҳ намекардем, агар нигоҳ намекардем мошинои майда зимистон умуман гашта наметавонад. ҳолати роҳ беҳад беҳтар, ҳамин солаш гирем агар беҳад беҳтар. коршиносон мегӯянд бо он ки шоҳрои душанбе чаноқ пулакӣ аст, ширкати IRS имконоти фаровони молӣ дорад ва низ муваззаф аст ки роҳро мунтазам мунфарш карда дар минтақаҳои хатарноки кӯҳистонии роҳ долонҳои бештари зидди тармаву сангрезӣ бунёд кунад. аммо долонҳои нав бо маблағҳои хориҷӣ сохта шудаанд. зиёдтарам сохта мумкин аст. умуман ҳамин роҳба бояд галереяҳо шумораш тақрибан 2 маротиба аз ин будагӣ ҳозира зиёдтар бояд бошад. масалан дар он тарафи ағба як ҷой аст ки доим кӯҳ канда шуда омадан мегирад поён ба. як ҷой аст ки доим кӯҳ канда шуда омадан мегирад поён ба. дар он ҷо бояд як галерея мустақим бошад ки ҳамун сангу хок аз болои галерея гузашта поён рехта раваду ҳар замон роҳ набанданд. аммо масъулони ширкати IRS дар ин маврид мегӯянд феълан аз имконоти молие ки аз даромади нигоҳубини роҳ ба даст меояд ба таври қобили мулоҳиза истифода мешавад, зеро нигоҳубини роҳ дар минтақаҳои кӯҳистонӣ ба фарқ аз дигар манотиқ хароҷоти ба маротиб зиёд дорад. дар давоми тахминан 11 соли фаъолияти ширкат нархномаи оиди гузариши нақлиётҳо бетағйир гузошта шудааст, новобаста аз болоравии нархи наво инфлясия дар тамоми ҷаҳон, болоравии нархи сӯзишворӣ, хизматрасонӣ, мисол таъмири роҳ бетағйир нархномаҳо истодааст. барои сокинони истиқоматкунандагони наздики роҳ, масалан деҳотҳое ки ба плаза наздик аст, имтиёзҳое дода шудааст ки аз 50 то 93% онҳо имтиёз доранд барои гузариш ба амал овардан. бонки осиёгии рушд дар пажӯҳише ошкор карда буд ки пулакӣ шудани роҳи душанбе хуҷанд боиси 19% кам шудани гардиши мол шудааст. мақомот инро рад мекунанд ва пулакӣ будани онро мояи нигаҳдориаш дар сатҳи хуб медонанд. шоҳрои душанбе чаноқ бо $281 миллион қарзи чин ва аз тарафи корпоратсияи сохтумони роҳу пулҳои чин ва ё China Road сохта шудааст. тоҷикистон ин маблағро бо 2% баҳраи солона барои 20 сол аз чин қарз гирифта ва дар ин муддат онро бояд пурра баргардонад. соли 2009 ин роҳ ба ихтиёри ширкати IRS гузошта шуд ки худи он сол дар минтақаи офшории ҷазираҳои Вирҷинияи Британиё таъсис ёфт ва соҳиби аслиаш номаълум буда бархе аз расонаҳо онро ба наздикони президенти Тоҷикистон нисбат медиҳанд.